салом алейкум дӯстони азиз. агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад, мехоҳед аз граниси Қазоқистон бигзаред, марҳамат ба ширкати Муҳиддин занг занед. худо хоҳад шуморо бемушкилӣ бурда меорад. Суроға метро водни стадион. ассалому алайкум. Ина мо сафар дорем бо сӯи Хуҷанд бо кулли бародаро. Ина кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. Бале. Сафар кардастем. Ина ҳама касе аҷоя. Хана ҳастан. ҳастан аминҷа. Ҳоли иншоалло раҳра суруд хонда мерем. Салом алейкум дӯстони азиз. Инак сафари мо ба шаҳри босонӣ Хуҷанд. Дар Хуҷанд саҳнаҳои нави моро интизор бошед. ногуфта намонад саҳнаҳои нави пешкаши шумо мегардонем бо дастгирии шумо. ҳама бародаро мана менеҷаҷон устодо ҳама якҷоя меравем ба шаҳри Хуҷанд. дар ҳаққи мо догу бошед. Мо медонем киҷо мерем Хуҷанда. Биҷош. аввал Айнӣ, баъд Панҷакен, баъд Панҷруд. иҷода ҳама наверои рӯдаки шиштагиан. баъд аз Панҷруд меброем Бобоҷон Ғафуров, баъд Хуҷанд худаш, Хуҷанд сити. ана баъд мерем Айнӣ, Панҷакен, ҳамин мегардем да. рафтан мегирем. манеҷа хонум чӣ гуфтан дорем? гуфтанем ки ба мо роҳи сафед саҳнаҳои нави мора интизор бошед. бале. як чи дигар нагуфта аёдум биромда, моро саправҷаш хити мебрам. ҳамаш бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муҳтарам раиси муҳтарам ки моро имсол ҳар сола яъне бахшида ба рӯзи ҷавонон ки пеш моро рӯзи ҷавонон 23 май интизор аст сарҷам карда намуда як гурӯҳ ҳаҷминигорону блогерону ва ҷавонони фаъол аз минтақаҳо ҷамъ мегиранд ба самти Хуҷанду Хатлони дигар ҷо сафар мекунем. мо хеле рӯҳбаланд хеле шод ҳастем. мо аҳсан офарин мехонем ки ба ҳами ҳаҷминигоро ҳами гурӯҳи гурӯҳи ҳаҷминигоро аз он ҷумла арабшо компания мо актёро ҳунармандое ки мебинем хеле хубам барои мо як рӯҳия медиҳад як илҳом медиҳад ки мо метавонем ки дар оянда бо ин ҳамкорӣ кунем бо бисёртар санъатчиҳо бисёртар мисол ҷои таърихира мисол челе ки муҳтарам муовини раиси кумитаи сайёҳӣ Амир Бекзода Ҳабибулло дирӯз қайд намуд ки метавонад ки ҳамин блогерои мо ҳамин ҳаҷминигорои мо метавонад ки ҳамин рафта аз ҷои таърихӣ яъне сабт кунанд яъне видеоролик кунанд санъатчиҳои ҳаҷмӣ барои муаррифӣ намудани гӯшаи табиати Тоҷикистонро. Тоҷикистон ба пеш, мо бо шумо ҳастем. Саломат бошед. бори дигар салом алейкум дӯстони азиз. мо аҳли гурӯҳ ҳама дастаҷамона ба шаҳри Хуҷанд сафар дорем. албатта аз ҳисоб бо саҳнаҳои нав бо саҳнаҳои ҷолиб албатта шуморо хирсанд хоҳем кард. зинда бошед дӯстони азиз. ба мо роҳи сафед. худо нигаҳбонтон. шатахури зиёд. саломат бошед. аллакай мо ба роҳ биромадем дӯстони азиз. мо ба роҳ биромадем аз навда шаҳри Душанбе раҳбара суҳбат карда меравем.